Тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Маҳфили беҳтар аз дӯсти телевизиони Баҳористонро оғоз мекунем. Ин барнома дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ва литсеи Раҳнамо омода шудааст. Имрӯз мо як ҳикояи бисёр ҳам хуб, ҳам аҷиби нависандаи Туркия Азиз Несинро муҳокима мекунем. Ҳикоя воқеан бисёр аҷиб аст ва Азиз Несин нависандаи ҳаҷвнигор буд. Аз ҳамин сабаб мо як ҳикояи ҳаҷвии ӯро интихоб кардем. Агар паша намебуд. Ман пешакӣ гӯям, ки воқеан паша ба баъзе корҳои мо халал мерасондааст. Агар паша намебудааст, олам гулистон мешудааст. Агар бовар накунед, бачаҳои азиз, хуб мана ба суҳбати мо гӯш диҳед, эътибор диҳед. Ҳозир мо ба шумо исбот мекунем, ки паша агарчи хурд аст, бисёр халали калон мерасонад. Хуб, Азиз Несин кист? Ба ин савол марҳамат, Ҳангома ҷавоб медиҳад. Азиз Несин 10 декабри соли 1920 дар Ҳейделбадаи Туркия ба дунё омадааст, ки дар он ҷо шоҳзодаҳо зиндагӣ мекарданд, ва худи Азиз Несин дар ин бора маълумот додааст, ки он ҷо ба мисли биҳишт буд. Азиз Несин нависандае буданд, ки бисёре аз асарҳояшон ҳамчун ҳаҷв буданд. Бисёртар ҳикояҳое менавиштанд, ки дар ҳикояҳояшон ба мисли латифа буданд. Ва Азиз Несин соли ҳаштодум ба солҳои 80-ум ба Тоҷикистон омада буданд. Яъне ҳикояҳои Азиз Несин вақте мисли латифа аст, кӯтоҳ аст ё хандаоварро дар назар доред? Бисёртар хандаовар. Хандаовар. Воқеан Азиз Несин дар ҷавонӣ як дӯсташро гум мекунад, яъне аз олам меравад ва бисёр ғамгин мешавад Азиз Несин ва як марсия менависад дар як варақ. Хуб, менависад, ки эй дӯсти азиз, ман туро аз даст додам, ту дигар дар ин дунё нестӣ, дар он дунё ҳастӣ. Акнун ман чӣ кор мекунам, куҷо меравам? Ва ҳамин хел марсия менависад. Яъне як дар рӯзномаҳо чоп мешавад, ки таъзия менависад ва ба як рӯзномаи туркӣ бурда месупорад ва рӯзи дигар омада хабар мегирад, ки чоп мекунанд ё не. Вақте медорад, марсии Азиз Несинро хонда, кормандони нашрия воҳ воҳ, ҳо ҳо, аҳ аҳ гуфта, қоҳ қоҳ зада механданд. Азиз Несин аввал намефаҳмад, ки барои ҳикояи ӯ механданд. Салом алайкум, ваалайкум ассалом мегӯяд. Хуб, ман омадам, ки ҳамин чи марсии маро чоп кардед. Мегӯям, марсии ту ҳамин аст? Мегӯяд, бале. Мо барои ҳамин хандид истодем. Мегӯянд, ки мо чоп мекунем. Ва рӯзи дигар ҳамчун марсия не, ҳамчун ҳикоя чоп мешавад. Яъне он чи ки бо дили пурсӯзу пургудоз, бо оҳу афсӯс, бо гира навишта буд, боиси ханди дигарон мешавад. Мутаассифона, ман пайдо накардам ҳамон ҳикояи аввалини Азиз Несин чӣ буд, лекин ҳамин тавр ҳар чӣ навишта Азиз Несин ба идораи рӯзномаҳо мебурд, ҳама мехонданд, механдиданд ва албатта чоп мекарданд. Азиз Несин бисёр ҷоизаҳои зиёд гирифтааст, дар олам мешиносанд, дӯст медоштанд, бад медиданд. Барои он бад медиданд, ки баъзеҳо мехонданд, дар ҳамон ҳикоя худашонро медиданд, қаҳрамони ҳамон ҳикоя аст ва ба забонҳои гуногун чоп шудааст, аз ҷумла ба забони тоҷикӣ ҳам чанд ҳикоя, ҳатто як шоҳи футбол як қисса повесть дорад, чоп шудааст. Ва имрӯз ҳамин ҳикоя «Агар паша намебуд». Ман оғоз мекунам, баъд шумо давом диҳед. Хуб, як писаре, ки 10-сола буд, дар 10-солагиаш орзу мекунад. Чӣ орзу мекунад? Хуб, ман ҳамин Абубакр агар бо нақл кунад, беҳтар аст. Як писарак буд дар 10-солагиаш. Як писарак буд, ӯ дар 10-солагиаш орзу мекунад ва оҳ кашида мегӯяд, ки кош агар ман ҳам мисли дигар бачагон сумка ва бозичаҳои худамро медоштам, он гоҳ маро медиде, ки чӣ гуна таҳсил мекардам. Ана ҳамин қадар гап аст. Дар 10-солагиаш мегӯяд, ки ман агар китобдон, қаламу дафтару ручкии, китобҳои ранга медоштам, бо баҳои аъло мехондам. Хуб, ҳамон вақт надоштааст. Баъд дар баъд пайдо мекунад, ҳамин соҳиби ҳамин китобу дафтарҳо мешавад. Хуб, Ҳангома. Вақте ки ба синни 13-солагӣ мерасад, барояш китобу дафтару ҷузвдону бозича мехаранд, аммо баҳои хубу аъло алҳол дар даҳони зоғ. Эҳ, гуфта афсӯс мехӯрад, кош ман ҳам ба мисли ҳамин бачаҳо ҳуҷраи холии худамро доштам, ки дар он ҷо мизу курсию дафтар медоштаму дарс мехондам. Аз куҷо? Ману падараму модараму бародарам дар як ҳуҷра зиндагӣ мекунем. Кош, гуфта афсӯс мехӯрад, ки ман ҳам ба мисли ҳамин бачаҳои дигар ҳуҷраи худамро медоштам. Хуб, аллакай дидед, ки дар 10-солагӣ як орзу мекард, баъд дар 13-солагиаш, чандон дур неам, баъди 2 сол аллакай ба орзуҳояш расид. Барои ва китобу дафтар, қаламу коғазу бозича ҳам хариданд, лекин хондан боз ҳам баҳои 2 буд, бо баҳои 2 монд. Акнун орзуҳо дигар шуданд. Мо ҳамеша ҳамин хел ҳастем. Вақте ки хуши хондан надорем, ягон чи баҳона мешавад, ягон чи баҳона. Мо ягон кор кардан намехоҳем, ҳамеша ягон баҳона меҷӯем. Аз ҳамин сабаб баъзеҳо, масалан, баъзеҳо ягон коре пайдо мешавад, кор кардан намехоҳанд, наметавонанд, намехоҳанд. Баъд чӣ баҳона меоранд? Мегӯянд, ки эҳ, агар як каланд мебуд. Ба вақте каланд гирифта мебуред, мегӯянд, ки эҳ, агар дасташ аз чӯби арча не, аз чӯби сафеддор мебуд. Агар аз чӯби дастии каланд аз чӯби сафеддор бошад, гирифта биёред, боз мегӯянд, ки эҳ, агар оҳанаш аз пӯлод мебуд, эҳ, худи каланд аз пӯлод мебуд, ягон баҳонаи дигар. Азиз Несин, бинед, дар ҳар синну соли одам як баҳона пеш меорад. Азиз Несин медонист, ки мо баҳонаталаб, коргурез, мактабгурез ҳастем, албатта ҳама не, ва медонист, барои ҳамин дар ҳикояаш тасвир кардааст. Яъне вай дар 13-солагӣ соҳиби хонаи алоҳида шуд. Дар хонашон ҳам ҷо додан, хоначаи алоҳида ҷудо кардан, лекин хондан нашуд. Ҳатто як маротиба мегӯяд, ки агар ҳамон бачаро мебинед ҳам, агар мисли ҳамон бача ман ҳам як камзул медоштам, костюм медоштам, хонишам дигар мешуд. Хуб, баъд аз он ки ин дар 13-солагиаш буд, баъд 18 сола, вақте 18 сола мешавад, чӣ орзуҳо мекунад? Ӯ дар синни 18-солагӣ соҳиби хона мешавад, аммо оҳи сард кашида боз мегӯяд, дар киса 10 лир набошад, чӣ харидан мумкин? Боз китоб, ҳар хел луғатҳо дар кор аст. Дар кор аст. Ана ҳамин писареке, ки Азиз Несин дар мақолаш навистааст, ҳамин хел одам аст, орзу мехоҳад, ки китобҳои аҷиб нависад, якчанд китоб нависад, лекин дар 10-солагӣ чӣ намерасид? Бозичи, китоб, китобдон, дар 13-солагӣ хонаи алоҳида, камзул. Акнун вақте ки 18 сола мешавад, соҳиби хона мешавад, ба вай хона медиҳанд. Мегӯяд, ки акнун барои китоби хуб навистан ба ман пул намерасад. Агар пул бошад, дигар ман китоби луғат мехаридам, китоби луғат, он вақт ман чӣ мекардам? Хеле асарҳои аҷиб менавистам. Хуб, чанд соли дигар мегузарад, 2 соли дигар, 20 сола мешавад. Боз чӣ баҳона пеш меорад дар 20-солагӣ? Писарак чун 20-сола шуд, дар дасти ӯ мудом 10 лир буд ва гоҳ ҳам бештар. Лекин гуфт: факултаро ки хатм кардам, баъди хатми факулта повесть осин барзада, барзагоҳ бар ин кор мекунам. Баъд мебинед, повесть не, роман менависам. Эҳ, имтиҳонҳо кай тамом мешуда бошанд? Ана баҳона чӣ будааст? Баҳона донишҷӯӣ. Ҳамин институтро, донишгоҳро хатм кардам, баъд китоб менависам, гуфтааст. Вақте 24 сола шуд, ӯро ба аскарӣ даъват карданд. Гуфт, ки ҳама ман аз хизмати аскарӣ баргашта омадам, баъд китоб менависам, китобҳои афсонаҳои, ҳикояҳои бисёр аҷиб аҷиб менависам, гуфт. Боз як баҳонаи дигар. Вақте ки 26 сола шуд, аз аскарӣ омад, гуфт, ки акнун ман китоб эҷод мекунам, китобҳои бисёр менависам, ба мағозаҳо бароварда мефурӯшанд, ҳама китобҳои маро мехонанд, мафтун мешаванд, қоил мешаванд ва ман одами машҳур мешавам. Лекин баъд баъди аскарӣ дар хона нишасту гуфт, ки э, гуфт, ин маош кити китоб нависта намешавад, бояд ягон коре ёфтан дар кор, пайдо кардан дар кор, ки пулаш калон бошад. Агар ки кори маошаш баланд, зиёд пайдо кардам, ана ба ман китоб менависам, гуфт. Ва боз чанд соли дигар гузашт, 28 солагӣ расид. Баъд чӣ баҳона овард дар 28 солагӣ? Марҳамат. Дар 28 солагӣ соҳиби кор, маошаш баланд шуд, барои эҷод кардан шароити хуб надорам. Дуруст аст, яъне маоши хуб мехост, пайдо кард, кори хуб мехост, пайдо кард. Акнун бояд шишта нависад. Барои эҷод кардан шароити хуб надорам, гуфт вай. Одам бояд хонаи дуҳуҷрагӣ дошта бошад ва боз ҳам якто радио бошад, чунки агар хаста шудӣ, аз навиштан хаста шудӣ, бояд ба радио гӯш кунӣ. Эҳ, кош як радио медоштам. Яъне камтар ҳоли чизе нанависта, аллакай суруд шунидан мехоҳад. Ҳоли ягон сатр эҷод нашудааст, аллакай ва чи мехоҳад ки истироҳат кунад. Ҳоли кор накардааст, мехоҳад истироҳат кунад. Ҳамин хел эътибор диҳед, ҳами мо ҳамин хел баҳонаҳо дорем. Ҳар кас ҳамин хел баҳона меҷӯяд вақте ки ягон корро намехоҳем. Бибинед, масалан, ман мегӯям ки Юсуф, Абубакр ва ман биёед пагоҳ соати 5 саҳар ба варзишгоҳ баромада машқ мекунем, медавем. Лекин барои чи ҳамин рӯз машқро сар кардан дар кор не? Мо мудом пагоҳ ба пагоҳ мебарем, ба фардо. Аз ҳамин сабаб гуфтанд ки кори имрӯзаро ба фардо нагузор. Ё масалан ман ба Юсуф мегӯям ки Юсуф, ту аз математика баҳои чанд мегирӣ? Юсуф мегӯяд ки баҳои 3. Ман мегӯям ки ана Абубакр бо баҳои 5 ало мехонад, биё ман ҳам баҳои 3 мегирам, меравем ба назди Абубакр ва ӯ аз ӯ меомӯзем, ёд мегирем. Хуб, баъд Юсуф мегӯяд ки рафтем. Ман мегӯям ки не, пагоҳ меравем. Вақте ки одам пагоҳ мегӯяд, фардо мегӯяд, маънояш ҳамин ки ҳамин корро карданӣ нест, намехоҳад. Баъд пагоҳ пагоҳи дигар мешавад. Пагоҳ пагоҳи дигар мешавад. Яъне ин барои ин одам боз як радио дар кор будааст. Хонаи дуҳуҷрагӣ орзу мекард, пайдо кард, бо акун як радио дар кор. Хуб, радио ҳам пайдо мешудагист, мебинем. Ана 29 сола мешавад. Марҳамат. Хонаи дуҳуҷрадор гирифт, радиоам харид, аммо навиштани китобҳо боз дар нақша монд. Ман бояд ягон духтарро дӯст дошта бошам. Ман метавонам кӯҳро чапа кунам, аммо ягон духтарро бояд дӯст дошта бошам. Эҳ, куҷо меҳру муҳаббати ман? Яъне дар 29 солагӣ гуфт ки ҳама хона ҳаст, маош ҳаст, радио ҳам ҳаст, ҳама чи ҳаст. Акнун ягон кас бояд хӯрок пазад барои ту, барои ту хизмат кунад, ягон кас бояд гӯяд ки навис ва ғайра ва ҳоказо. Ба гуфт ки хай, ман зан гирифтанам дар кор. Яъне барои нависандии хуб шудан якта зан намерасад, бояд хонадор шавад. Баъд дар 30 солагиаш духтареро дӯст медорад ва тӯй мекунанд, хонадор мешавад ва акнун бояд қаламу коғаз гирифта китоб нависад. 20 сол гузашт, ин фақат орзу мекунад. Лекин ҳанӯз аз навиштану эҷоди китоб ҳеҷ дарак нест. Ана 32 сола мешавад. Баъд чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? Марҳамат, Фарида. Вақте ки 32 сола мешавад, зан мегирад. Хеле хушбахт мешавад, вале ҳоло ҳам барои эҷод кардан вақт намеёбад. Бояд хонаводаашро нигоҳбин кунад. Аввал ғами худашро мехӯрд, акнун ду кас шуданд, пул 2 баробар зиёд бояд шавад. Душворӣ афзуд. Акнун боз барои эҷод намудан вақт наёфт. Боз як баҳонаи дигарам. Ҳамин одаме ки баҳона меҷӯяд, ку одами баҳонаҷӯ намедонад ки баҳона аст. Ҳамин агар ба одами дурӯғгӯ гӯяд ки ту дурӯғ гуфтӣ, ва қаҳраш меояд. Ҳамин одами баҳонаҷӯйро агар ошкор карда гӯяд ки ту баҳона меҷӯӣ, ва қаҳраш меояд. Акун инро бинед, дар 32 солагӣ зан гирифт, гуфт ки ман як маоши ман барои худам мерасид, акнун ман зан гирифтам, бояд 2 баробар пул дар кор ба ман. Ва аз пайи кори наву маоши нав шуд. Баъд чӣ шуд? Дар 36 солагӣ пайдо кард. Марҳамат, Толибҷон. Дар 36 солагӣ даромади вай 2 баробар афзуд. Зиндагии вай хеле хуб буд, вале ӯ ҳоло ҳам ба навиштан оғоз накарда буд, зеро вай ҳамеша баҳона мекофт ва мегуфт ки эҳ, ба даромади ман хуб, фарзандон хуб, хона ҳам дорам, вале дар ин хонаи танг фарзандон бисёр мағал мебардоранд. Барои эҷод кардан ба ман хонаи чорҳуҷрага дар кор, ки бисёр васеъ бошад ва ҷои барои навиштан бошад. Ва дар 38-солагӣ даромади вай боз ҳам меафзояд ва ӯ соҳиби хонаи панҷҳуҷрагӣ мегардад. Вале ӯ ҳоло ҳам ба навиштан машғул намешуд, зеро ӯ як баҳонаи нав ёфта буд. Вай мегуфт, ки эҳ, ин хонае ки ман харидаам, дар сари як кӯчае ҷойгир аст, ки сермошин ва серғалуғула мебошад. Дар ин ҷои серғалуға навиштан мумкин аст? Албатта не. Эҳ, кошки ягон ҷои ором мешуд, ки ман ба навиштан машғул мешудам. Хоҳиши навиштан дар хуни ман ҷӯш мезанад. Дидед, дар хонаи дуҳуҷрагӣ зиндагӣ мекард, гуфт, ки ман бояд чор ё панҷ ҳуҷрагӣ хона дошта бошам, аз чор панҷ ҳуҷра иборат бошад. Пайдо кард. Боз баҳона чӣ гуфтааст? Баҳона чӣ баҳона пеш овардааст? Гуфтааст, ки ҳамин хонаи ман дар ҷои серғавғо аст, сермошин. Ман дар сари миз мешинам, аз берун садои мошин, садои гуфтугӯи одамо ғалоғула меояд ва ман эҷод карда наметавонам. Намеша, намеша, ман бояд ки дар ҷои дигар бояд хона гирам. Яъне дар 40-солагӣ чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? Фарҳод, марҳамат. Дар синни 40-солагӣ орзуи вай амалӣ мегардад. Вай дар як ҷои ором хона мехарад ва дар он ҷо зиндагӣ мекунад. Вай мехост, ки китоб нависад, вале нашуд, барои он ки вай гуфт: агар ин хона расмҳои зебо медошт, ман зур китобе менависам, ки ҳеҷ кас ин гуна китоб нависта наметавонист. Ва ӯ оҳу уф кашида зиқ мешуд. Вале дар синни 42-солагиаш ӯ ҳамаи инро хариду дар хонааш овехт, вале навишта натавонист ва ягон баҳонаи дигар ҷуст. Дуруст аст. Бибинед, вай аз ҷои серғавғои шаҳр ба беруни шаҳр кӯчид. Боз ҳам шавқу завқи илҳомаш наомад. Баъд гуфт, ки ман бояд дар хонаи ман расмҳои зебо бошад, гулдон бошад, дар ин ҷо гул бошад. Ва боз баҳонаҳои дигар пеш овард. Гуфт, ки гулдон бояд дошта бошад хонаи ман, расмҳо, манзараҳои зебо бояд, тирезии хонаи ман ба тарафи баҳр кушода шавад. Ҳамин хел шуд. Ҳанӯз аз китоб дарак нест, ҳанӯз нависанда намешавад. Ва баъд аз ин як баҳонаи бисёр аҷибе пеш меорад ва ин баҳонаро Азиз Несин дар охири ҳикояаш махсус қайд мекунад. Хуб, чӣ баҳона пеш меорад? Вақте қалам ба даст мегирад, дар он ҷо магасҳо буданд ва магасҳо намегузоранд, ки нависад. Ва оҳи сарде кашида мегӯяд: оҳ, агар ин магасҳо намебуданд, ман романи хеле хуб менавистам ва романи хуберо дар зимистон менависам, гуфт. Яъне корро ба зимистон ҳавола кард. Барои ҳамин бибинед, ҳам хандаовар, ҳам аламовар одам эътибор диҳад. Бибинед, баъзан худашро дар ҳамин ҳар ҷо ҳикоя дидан мумкин аст. Баъзан ҳамин одам гуфтааст, ки ҳама акнун шароит дорам, тамоми чӣ ҳаст, ҳама чӣ дорам, ман бояд шита китоб нависам. Лекин вақте мешинаду китоб менависад, паша ба дасташ мешинад, паша ба рӯяш мешинад, як паша ғингос зада ин тараф мегузарад, як паша дар шиши тереза дар мондааст, беист бархӯрда, тиқ-тиқ карда ё ғингос занон ба гӯши ҳамин одам халал мерасонад. Баъд чӣ мегӯяд? Агар ин пашаҳо намебуд, ман як китоби хуб менависам. Ва мегӯяд, ки тобистон серпаша аст, ман бояд тобистон ягон чи нанависам ва бояд зимистон дар зимистон китоб нависам. Нависандагиро дар пашаҳо мемуранд, ҳамон вақт ҳама пашаҳо нобуд мешаванд. Лекин албатта зимистон ояд, дигар боз ягон баҳонаи дигар пеш меорад. Хуб, ба фикри шумо, ҳамин хел одамои баҳонаҷӯ бисёр ҳастанд? Хуб, ба ҳамин савол ҷавоб медиҳад Гулизор. Ба назари ман ин хел одамҳо бисёр ҳастанд. Одамҳое ки кори худро мехоҳанд анҷом диҳанд, вале онҳо як чизеро баҳона карда ин корро ба дигар рӯз ҳавола медиҳанд. Яъне дар боз ин хел одамон зиёд ҳастанд ва зарбулмасале ҳаст дар бораи ин хел одамо. Кори имрӯзро ба фардо магузор, яъне ки коре ки хос, яъне ки орзу дорӣ, онро ҳамон алон ки дар орзуят ҳаст, ҳамон алон иҷро кун. Агар онро ба дигар рӯзҳо ҳавола диҳӣ, ҳамин тавр орзуҳоят низ ҳавола шуда мераванд, яъне ки ту дигар ба орзуҳоят расида наметавонӣ. Ки ҳамин ягон корро ба фардо вогузоштааст, ҳамин ягон корро имрӯз намекунам, пагоҳ мекунам гуфтааст, фардо мекунам, ки? Ба фикрам ки ҳама як бор чунин хатогӣ мекунанд, кори имрӯзро ба фардо мегузоранд, чунки ман ҳам чунин хаторо кардам. Барои рӯи рост иқрор шуданаш ва барои гапи ростро гуфтанаш аз номи барномаи мо, аз номи литсеи Раҳнамо ман хоҳиш мекунам ки сарнавишт ба ҳангома як тӯҳфа пешкаш кунад. Марҳамат. Офарин. Ман ҳам аз ҷумлаи ҳамин хел одам ҳастам ки хеле баҳонаҳо пеш овардам ки ҳамин корро анҷом надиҳам. Яъне ҳама, ҳар кас қариби якчанд маротиба кореро ба фардо вогузоштааст. Барои он ки мо фаҳмем ки ҳамин баҳонаҷӯӣ ҳаст, барои аз ҳамин варта раҳо ёфтан бояд моро огоҳ кунанд. Ё мисли ҳамин қисса, ҳамин ҳикоя мо бояд асар хонем. Вақте одам мехонад, мебинад. Нахоб барои асари хуб эҷод кардан пашша халал расонад. Ман воқеан як одамро дидам ки барои ҳамин пашшаҳоро гунаҳкор кард ки намемонанд кор кунад. Ту ҳамин хел баҳонаҷӯӣ намекунӣ, а? Ман дар умрам як бор. Як бор, а? Дар ягон озмун, ягон викторина ё ягон мусобиқаҳои иштирок кардагӣ ҳастӣ? Бале. Масалан дар чӣ? Дар афсонадони беҳтарин. Ту яъне яке аз афсонадон ва афсонахонҳои беҳтарини литсеи Раҳнамо ҳастӣ. Бале. Хуб, чӣ афсона мехонӣ? Афсонаи хурусак. Марҳамат. Афсонаи хурусак. Буд набуд, як хурусак буд. Думакаш рангин камон, тоҷаш лолаи хандон, ду болакаш шоҳӣ буд, виқораш подшоҳӣ буд, чашмонаш дони анор, маконаш кӯҳи ҳисор. Як ҷеғ занад Бадахшон, ду ҷеғ занад Зарафшон, се ҷеғ занад мардуми Бухоро бедор мешуд. Хӯрокашро гӯед, субҳ арзани марғолон, нисфи рӯз мағзи хатлон, бегоҳ пистаи хандон мехӯрд. Корашро гӯед, ҳам бобои деҳқон, ҳам бачаҳои мактабхон, ҳатто насими кӯҳистону хуршеди тобонро ҳамин хурусаки мо бедору ҳушёр мекард. Файзи деҳаю хона, зеби шеъру тарона, шукӯҳи ин афсона ва дар тамоми олам яктову ягона буд хурусаки мо. Офарин. Ман мехоҳам ки ин тӯҳфаро ба апаи Гулизор диҳам, чунки ин тӯҳфа ба вай меарзад. Офарин, қарсак мезанем. Акнун барои он ки одам кори имрӯзаро ба фардо нагузорад, бисёр кӯшиш карданаш дар кор, хел китобҳо хондан дар кор ва ғайра ва ҳоказо. Шумо чӣ пешниҳод мекунед ё чӣ савол доред ё чӣ? Марҳамат, сарнавишт. Ман аз шумо як савол дорам. Оё шумо метавонед ки гӯед дар кӯдакиятон чӣ баҳонаҳоро пеш овардаед? Масалан, мо муаллими забони русӣ надоштем. Ба худам мегуфтам ки ман худам масалан забони русиро ихтиёрӣ хонда аз ёд мекунам, мехонам, луғат аз ёд мекунам. Лекин ҳар замон мегуфтам, ки аз рӯзи душанбе сар мекунам, аз рӯзи душанбе сар мекунам, аз рӯзи душанбе сар мекунам. Ин акнун дар 14 солагии ман буда ё дар 12-13 солагии ман буд. Баъд дар 30 солагиам бас сар кардам ба омӯхтани забони русӣ. Ин якташ буд. Агар ҳамон вақт ягон кас ба ман мегуфт, ки баҳона ҷустаи содӣ, бас кун, ҳаминро сар кун, ман шояд сар мекардам. Ё агар ҳамин ҳикояи Азиз Несинро мехондам, шояд дар 13 ё 14 солагиам чӣ мекардам? Ҳамин баҳонаҷӯиро бас мекардам. Ҳамин баҳонаҷӯию баҳона пеш овардан ба ҳама хос аст. Ин баҳонаҷӯӣ ба ҳама хос аст. Одами баҳонаҷӯро дар ҳама ҷо бохӯрдан мумкин аст. Яъне одам метавонад, ки мудом баҳонаҷӯӣ карда гардад? Бале. То як замон, як даври муайяна одам баҳонаҷӯӣ мекунад ва баъзеҳо тарк мекунанд, дига баҳона пеш намеоранд. Ман гумон мекунам, ки одамон баҳонаҷӯиро бисёр то ҳадди муайян баҳона меҷӯянд ва дар охир баҳонаи худро тарк мекунанд. Хуб, мана мо ҳикояро чӣ хондем, муҳокима кардем. Акнун ки чӣ бардоште дорад аз ҳамин ҳикоя, чӣ фаҳмидед? Хуб, марҳама. Агар худи шахс шавқу ҳавас дошта бошад, метавонад дар ҳама гуна шароит шеъру ҳикояҳо эҷод кунад. Ин мард, ки намехост ба роману повест нависад, барои ҳамин ҳар гуна баҳонаҳоро пеши назар меовард. Агар мо худамон ба ин кор хеле шавқ дошта бошем, ба ягон чиз ба мо халал намерасонад ва мо метавонем бемамоният ҳикояву афсонаҳо эҷод намоем. Бисёр хуб гуфтӣ, офарин. Хуб, марҳамат. Мо бояд ҳамеша кори имрӯзро ба фардо нагузорем ва ҳамеша бояд 5 дақиқа ё ин ки як рӯз пештар он корро анҷом диҳем. Офарин, ташаккур, марҳамат. Вақте ки баҳонаҷӯӣ ба одам одат мешавад, тарки одат амри маҳол аст. Дуруст аст. Ҷисми мо табиатан танбал аст ва мо бояд ҷисми худро маҷбур созем, то кори хостаамонро анҷом диҳем. Агар ҷисми худро водор насозем, мо ба орзуе, ки кардаем, расида наметавонем. Дуруст аст. Ҳамин ҷисми одам табиатан танбал аст. Агар одам ҷисмашро тарбия накунад, ҳамин ҷисм аз ҷо ҷунбидан намехоҳад. Барои ҳамин мо бояд ба варзиш ҳам машғул шавем. Мо бояд худамонро маҷбур кунем. Ба як муддат мешавад, ки шарт нест дигар маҷбур кардан, ба одат мешавад. Хуб, мисли он ки баҳонаҷӯӣ, чунон ки Фотима гуфт, баҳонаҷӯӣ ба одам одат мешавад, ҳамин тарбияи ҷисмонӣ ҳам ба одам одат мешавад. Хуб, сарнавишт чизи бисёр муҳим гуфта мехоҳад. Агар ба мо баҳонаҷӯӣ одат шавад, баъд вақте ки дигар завқи корҳои бисёрро кардан медиҳад ба ту, мегӯӣ, ки афсӯс, ки ман ин корро кардаму дер кардам. Ҳамин хулоси гапи сарнавишт ҳамин аст, ки одами баҳонаҷӯй мудом афсӯс мехӯрад. Киссаҳояш, хонааш, токҳояш, ҷивонаш, дегу табақаш, косаҳо, чойнак, пиёла, ҳамаш пурпури афсӯс аст. Барои чи? Барои он ки вай мудом пагоҳгирак шуда, ки мегӯянд ҳамин одамро фардогирак шуда ки. Офарин. Бояд мо мисли ҳамин ҳикоя, яъне гапи гуфтаамонро ба фардо намонем, мисли ҳамин панде, ки адабро аз ки омӯхтем? Офарин. Агар инсон барои худ ягон мақсад ё ки ягон мароме гузошта бошад, барои он гуна шахс бояд пагоҳе вуҷуд надошта бошад. Ҳар мақсаде, ки мо мегузорем, бояд худи ҳамин рӯз, аз ҳамин рӯз оғоз намоем ва пагоҳ барои мо бояд вуҷуд надошта бошад, зеро маълум нест, ки пагоҳ чӣ воқеа рух медиҳад. Аз ин сабаб русҳо гуфтаанд: «Завтра не существует». Дуруст аст. Русҳо мегӯянд, ки завтра не существует, пагоҳ нест, ҳамин рӯз ҳама корро бояд анҷом доданат дар кор. Дуруст аст. Ҳамин гапи бисёр хуб. Ман гумон мекунам, ки барои ин хел иштироки фаъолонашон ва ҷавоби бисёр аҷиб доданаш ба Муҷтабо як тӯҳфа аз номи литсеи Раҳнамо месупорем ва як тӯҳфаи дигар сарнавишт месупорад ба Таманно. Хуб, мо хоҳиш мекунам Сарнавишт барои мо як афсонаи кӯтакак бигӯяд, баъд мо барномаро, маҳфилро ҷамъбаст мекунем. Ман мехоҳам, ки ба шумо афсонаи ду бузакро бигӯям. Буд, набуд, ду бузак буд, яке сиёҳак ва яке сафедак. Онҳо дар бари як ҷӯйча зиндагӣ мекарданд. Дар он ҷо як кӯпрук буд. Як рӯз сиёҳаку сафедак бо ҳамдигар вомехӯранду сиёҳак мегӯяд: «Эй ҷура, биё, ба назди ман гузар». Сафедак мегӯяд: «Не, ту ба назди ман бигузар». Онҳо ҳардуяшон баҳс карданд. Баъд сафедак гуфт: «Биё, хайр, ман ба пеш мегузарам». Баъд сиёҳак боз гуфт: «Не, ман ба пеш мегузарам». Онҳо боз баҳс карданду ин дафъа ба миёни кӯпрук омада, бо якдигар сарбасар шуданд. Онҳо ҳамин ки ҷанг карданд, ба даруни оби хунуки ҷӯйча афтоданду ҳама ҷояшон тар шуд. Наздик буд, ки об онҳоро барад. Баъд онҳо аз об баромада, аз ҳамдигар узр хостанду гуфтанд: «Дигар мо бо ҳамдигар баҳс намекунем, бахшиш, ҷураҷон». Онҳо узр пурсиданд. Хайрият, ман гуфтам, ки ҳардушро об бурдааст. Хавай, ҷӯйча будааст, набурдастанд. Нағз, ки ҳардушон об набурда, пушаймон шудиянд ва гуфтиянд, ки мисли ҳамин ҳикояи Азиз Несин, дигар мо фардо баҳс намекунем, аз ҳамин рӯз дӯстӣ мекунем. Яъне дӯстишонро ба фардо нагузоштаанд. Ташаккур ба ҳамаи шумо барои иштирок карданатон дар ин барнома, ба Марьяму Сарнавишт барои овардани тӯҳфаҳои аҷиб аз литсеи Раҳнамо ва ба тамошобинони азиз, ки дар рӯбарӯи оинаи нилгун қарор гирифтаанд. Ба ҳамаи шумо ташаккур. Ин, тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии «Беҳтар аз дӯсти» телевизиони Баҳористон, ки дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ва литсеи Раҳнамо ба шумо пешниҳод намуд. Саломат бошед то вохӯрии дигар.